салом алейкум, ҳамватанони азиз. Барои Европа рафтам. Натонистам Европадро омадам. Депортатсиям кардам. Но ман любои корамда ду план дорам. Плани А, плани Б. Мехостам рӯзи 15 дар эфири гап занам, но дидесам ки навиштесам комментария. Дуромади, надуромади Европа, чӣ дурӯғ мегӯй? Мора ҳамватанони азиз дар як ҳафта ай 5 миллион зиёд мардум тамошо дорад. Ман як сол мешавад именно дар ютуб ҳастам, ҳеҷ вақт дурӯғ гуфтагӣ нестам. ҳеҷ вақт. Чӣ дурӯғ мегӯм ки ҳамачо ҳаст. Билетам. Да? Билет. Айса чикр ки бовар накунӣ анқадар Европа аз ман метарса ки даже мара ай самолёт берун накардам. Ай самолёт. Банка мезанем майли. Баъзе ки депортатсиям кардан дистимда ҳаст. Гуфтан ки ту течени 10 рӯза метавонӣ жалоб кунӣ, но ман дар кор нест. Дигар хел медурам. Ман мехоҳам Европа бидурам. Но ахирам боварӣ дорам. Ман мехоҳам ки дуруни Европа да зидди ин негодяё, именно зидди группа 24 ва 24 экстремистҳо ин назарияи террористии запрещено бороться барам. Натонистам дуромадам. Ҳеҷ гап некам, тега пул кор мекунам и боя бурда атаковать мекунем. Фақат ба пеш.